Салом, салом, салом ба мухлисони беҳтарини дунё. Созем бародарон, ҳама каса саломатиён хуб. Гуфтем як бурем қайтем як чақчақи футболӣ кунем дар бораи Барселона яқа гап занем. Ку ки чӣ савол дорад, ки нофаҳмӣ дорад дар бораи Барселона. Саволте ама дар саволот ҷавоб дода, то чанде медонистагим ҷавоб метиҳам. Ака дар худат як савол дорам. Саволте Маҳмадхоҷаев Ҳофиз. Видал мерава? Видала трансфершо ҳозир маҳкам кардагам. Видал ҳеҷ ҷо намерава то тобистона. Салом ака, кира мехара ба ҷои Суарес? Ба ҷои Суарес номзадо бисёранд, дар айни ҳол номзадо ганда бисёранд. Ҳар рӯз хабар биромадест то Бенедера аз Монако, то Лаутаро Мартинеза ки дар тобистон мехостам бихаран, ака оз мегам бихарем 120 миллион евро. ҳозир роҳбарият дила мондагия ки то тобистон ягон каса ба иҷора бигиран, штоби пули бисёр раст ба тобистон Лаутаро Мартинеса бихаран. Ана дигарон мегӯянд ки ҳозир бихара Лаутаро Мартинесо ба дигар тобистон чи дар ҷустуҷӯи ҳамлагар нашавад. ҳозир дилаш дагам ҳозир намедонам чанда Вернере даоҷа Абамаянга даоҷа номзадо бисёрам. Акана Гризман да гап нест. Гризман да гап нест, сагараи меҳнатия. Номерота ака бугӯ. Ака телеграм да канали прогноз доштем чӣ шудак? Прогноза я брачка буд дига пеш набуд. Ман айпаси ҳама иҷда наметавонам бародарои ҷа кору бор бисёра. ҳоҷат надорад гап задан бозира диди қариб ки шарманда кунанд. Ана ки дар бораи Барселона бораи шармандакунӣ. Шумо дар бораи чи командае ки қати ҳозир Барселона бозӣ кард дар борааш ҳеҷ чӣ намедонед дар бораи Ибици номи команда. ӯ команда 5-6 сол пеш банкрот шуд полностью. Байн рафта буд, любительный дивизион рафта буд ва президентиш наошид, актиёрша нао хариданд, тренери гизаладу розӣ. Гап да футболбозон нест, гап да тренерам нест. Шумо фаҳмед ки бародарон ки тренер навай да 1 ҳафта, да 2 ҳафта, да 3 ҳафта философияша гуфтан наметавонад. Вақт медонам ки дар то 68 минута ягон зарба задагӣ нест Барселона. Гап доя ки футболбоза дар 2-3 ҳафта философияи тренери нава қабул карда наметавонад. Постепенно бозиҳо насиб боша соз мешавад. Барои ҳамин виводи пештарак вивод набурем ки тренери хеле ҳар кас философияша оҳиста пеш мебарад. Усмон Дембеле ба зидди Наполи бозӣ мекунад. Усмон Дембеле аз Қатар баргашт, дар оҷа личено мегирифт, дар тавбат мегирифт, баргашт. Оз дар Барселона худаш тоқа индивидуальный машқ кардеста барои соз кардан. Ака ҳама умед дорад ки то Наполира ака бояд соз шавад. Хичам бояд то Наполи гуфта буд ки бояд бисёр машқ кардеста ки то Наполи соз шавад. Рики Пуч ягон камӣ надорад ай Суарес. Рики Пуч ползашиника бародар. Рики Пуч ҳамлагар нест. Ака ман савол метавонам илтимос ҷавоб те. Нуралӣ Сафароҷот бародар як хоҳиш мекунам ки ҳамаи саволҳо ҳар кас ҷавоб дада наметавонам. Барои ки ҷа бисёр савол меяд кадом ҷа чишм ғалати дамура. Неймар кай меяд? Неймар ҳоли омаданаш номаълума. Имшаба бозӣ чӣ хел буд? Имшаба бозӣ хай чӣ хел бугӯ? Хай дим состав бозӣ кард. Ана чӣ хел бугӯм охи? Философияи кира Кике Сетьенам фаҳмида наметавонам, барое ки бозингарони ҷавон бисёр буданд. Бо дим состав буд камтар сихемар агар аҳамият дор бошем ба се защитник бозӣ карда буд. Фирпо пештар намерафт, се защитника бозӣ карда буданд. Барои ҳамин шабина бозира баҳо додам дар кор нестам, барое ки хай бои кубок буд. Дина шаб вообще дағал бозӣ кардам. Прессинги Барса тенч да. Гап да прессинг бародар. ҳозир замона футбол иштагия ки бе прессинг намешавад. Анами тренери мана мақулае ки прессинги Барселона зур шуда. Агар дар бозӣ агар Лига Чемпиона ки Барселона дар Ливерпул бой дод, агар дар дуюм бозӣ ҳам прессинг мекард, дар ҳаётиш бой намедод. Дар вақт Валверде намедонист ки прессинг чия. Вообще 2 соле ки Валверде тренери кардаги ҳамин Барселонара, ман Барселона надидам бозиёша ки бозингаро прессинг кунад. Дар ду бозие ки ҳозир чи аз роҳбарият мегӯм, аз Кике Сетьен ки ҳозир ду бозие ки кардан, прессингиш бисёртар буд, чем 2 соле ки Валверде дастара пеш мебурд. Мартинеза мехара Барса. Дар бораи Мартинез ҳозир гап задам бародар. Ҳозир дар бораи Мартинез ака Интеран Мартинеза сар доданӣ нест. Агар
120 миллион евро ага биспора, не ки 120 миллион Мартинес намеарза. И пули зиёдатӣ сарф мекунанд. Бозингаре ки дар як сезон хича нишон додагия, шумо бояд биёред ки Каутино мегум Суарес вақте ки Барселона омода буд, аллакай вай бомбардири Европа буд. Ага будони бомбардири Европа омадагия. Барои ҳамин бояд ягон ҳамлагаре бихара ки кам дар хича дар Аврупо нишон дода боша. Мартинес нав як сезон якум сезон ки хича нишон дода истай. Сразу бозингара мехари, пули зиёдтӣ ҳайф мекунӣ. Чӣ ба видеои нав нест? Бародаро, ман мехоҳам ки тактикаи видеора оз дига хекунам. Барои ҳамин яду чира жда дорум заказ кардагия бояд бия. Айс пас полный разбор, ҳамин кадом бозиши полный разбора нақл мекунам киҷоша чизо чер ба камера хидмат нишон метавонад. Барои ҳамин яду чи жда дорам, амо агар биям баъд насиб боша видеое ки хушрӯ бояд бироям барои шумо, насиб боша мебурорем. Не Угвай не Агуэроро мегӯм. Угвай не Агуэро. Агуэроро ҳеҷ кас сар наметавонад. Хоҳиши Месси буд Агуэроро. Ака Агуэроро Манчестер Сити сар додания нестай. Абамаянг бия беҳтарин варианте. Ана гап дар бораи Абамаянг бародаро. Абамаянга беҳтарин варианте. 2-3 сол дига бозӣ кардан метавонад. Минимум баъд нархиш пастай. Айсини сол зафисит кардиса нархиш пастай. Мумкин ки 40 миллион да бута Арсенал. Ки медона барои ки шартномашан тамом шудестай. Ана сини солшан пира. Оз Мартинес 120 миллион евро мехари. Яке бозиш нарава дар философия Барселона чико мекунед? 120 миллион сух рафт. 140 миллион Каутиноро хариди, на Каутино бозӣ нарафт дар Валверде. Ана ку Бавария ҳозир ана гуфтаест ки намехара опсияе ки бояд бихараша дар шартнома, полностью опсияша намехарад. Бояд тобистон Барселонаро бармегардонад. Агар Барселона умнигӣ кунад, агар ё ки Кике Сетиен бига ки не Каутино ман барои Каутино ният дорум дар состав мебинам, ҳамон агар Каутино бозӣ кунад бо ма хирсанд. Агар не сразу бигирад робарият да ПСЖ туғриш кан Неймара бигиранд ё ки қати ягон бозингари дига алиш кунанд бигиранд. Барои ҳамин Каутиноро мози намедонам ака. Имсол мегира Барса Лига Чемпиона. Ака бояд Барса зашта кира бихарад. Бояд ҳамлагар бихарад. Бояд Барселона ҳамлагар бихарад. Сами Глауни бояд ҳамлагар, якум ҳамлагар, дуюм ҳимоятгар. Ҳимоятгар то дибора додан рафтам. Намешавад ку Пике агар травма бигира, Умтити Левиай. Леви даи пара бозӣ мекунад. Лангли ҳам Левиай. Ба пои чап бозӣ мекунад. Пас додан неудобне бачо. Агар шумо будонед да охи агар футбол бозӣ карда боша, Леви боша пас додан неудобне. Барои ҳамин ана бисёр мебинед яч прави мемонад аи пара, Пике прави аи пара бозӣ мекунад. Ба ҳамроҳи Самиду ё ки Серхи Роберто. Аи пара Умтити ё ки Лангли Леви қати ижор диал баштои пастӣ осон шавад. Хиткати канали Реалтиҷи гузаштаест бо дастгирӣ бо мо пеш рафтист. Канали Реалтиҷи ош шаватона гузаштан бигирем бародаро. Ма ягон кас дар душманӣ надорум. Ака дар видео савол бисёртар ки гап нест. Бозингаре ки ҷои Хави Иньестаро мегирад дар Барс кия? Дар Барс ози ҳозираш дар Де Йонга. Ха Де Йонг бисёртар ба хиёлам ози Кике Сетиен омадагия ки Бускетса бо айсари нав вазабнавид мекунад. Бускетс ба он бозиҳои аввалаш иншолло бармегардад. Де Йонга мумкин Ракитич ба наздикӣ бирава, Бернардес ки биёяд. Агар биёяд Ракитич ки мерава, Видал тобистон по-любому мерава. Барои ҳамин ползашта пура Артурай пара Рики Пуча по-любому дар якум состав мепартоянд. Де Йонгай бо ягон ползашини дигар. Ина Кике Сетиен гуфтааст ки Фабиан Руиза ки қатиш дар Бетис кор мекард, оз дар Наполе ҳамура хариданияна ки робарият гуфта ки ҳамура бихар мана бутед. Салом ака, Жирар Пике то соли чанд контракт шуд? То 2022, баъд 2022 дига давом наметавонад. Бахилам дига тамом всё. Бас мекунам. Ха канали Реалтиҷи беҳтарин ай. Ана хор астағфируллоҳ Нурари Сафоров ана ақорат накард бародар. Чаро Месси бозӣ накард? Барои ки кубка дахили кубок бояд состави асосӣ бозӣ намекунад. Барои ҳамин барои Валенсия овора нигоҳ доштан. Яъне Пике бозӣ накард. Ну ки Мессиро надовардан. Хай Суарес травма дорад. Бисёри бозингарони основной Бускетс ё дам гирифтанд. Гап нест дар бозии якуми Барса бо тренери нав 2 сол шидам, хеле бозиро надида будам. Бозиҳо постепенно бачаҳо меравад. Шумо хеле жёстка обращат накунед қати чизо.
бозӣ иншоалло оҳиста оҳиста меравад. Як моҳ ақаллан беста ҳамун философияшо фаҳмонда бутона худаш ҳамун тренер гуфтааст ку ман ай бозингарон мехоҳам ки бисёртар туба идора кунанд, бисёртар паси хатогӣ битиҳанд. Барои ҳамин кам паси хатогӣ битиҳанд, тупа бисёр идора кунанд, бозӣ пештара бармегардад. Агар ба гуфти шумо Сетьен тренери Барс дорад, философияе ки Сетьен дорад мада маъқулай. Ба стили Барселона бояд ба ҳамхели стил бозӣ кунад. Ҳама вақт Барселона ба ҳамин стилиш дигар дастаҳо фарқ мекард. Ҳатто ҳаваси Барселонаро мехӯрданд ки чӣ ба хеле хушрӯ бозӣ мекунад. Бозии хушрӯро Барселона баровардаги охӣ. Ака шумо чӣ фикр доред? Баъди тренери нав Барса беҳтар шудааст ё ки не? Постепенно бародар беҳтар мешавад. Ман боварӣ дорам дар ин тренер. дар бораи Агуэро гап зан. Дар бораи Агуэро ҳозир гуфтам ки бародар уро фақат Месси мехост бинад. Барои ҳамин тренера тавсия дод ки аз сабаби ки Суарес травма гирифтагӣ Агуэро метавон мехар. Не ки Манчестер Сити уро дар даҳоятиш сар наметавад. барои чӣ Реал основной бозӣ кардан Барс не? Намедонам, ман бозии Реала бовар ки тамошо накардам. Результат безеба. Бародарон илтимос ҳамин канали Барса биёин дастгирӣ кунед. Илтимос агар ҳамин хеле ҳамлагар нахара Барса долга намеравад. Бояд ҳамлагар харака монанд дар трансфер чӣ мегӯяка? Ҳамлагар ҳимоятгар бояд бихара 15% ҳамлагар бояд як ҳамлагар дига бихарад. ҳозир як ҳамлагар харид тими Албания барои Барса беаю 22 сола. Акин намедонам ки кеси тем мумкин ура истифода бара истифода набара. Не ки агар ҳамлагар ки наёва ба хиёлам Дембеле ки сос шава, Гризмана по-любому дар ҷои Суарес мемонан бозӣ мекунанд. Дембеле ай пара бозӣ мекунанд, Месси ай пара ва фатиқати иваз шудан мегиранд. Ҳамин хеле мумкин мешавад агар нахаранд. Ака қатима ставка мемонӣ ба лубои чӣ ки Барса Лига Чемпион намегирад ин сол. Барса Лига Чемпионаро худо медонад. Умеҷонӣ моҷо ту балечки Реали не ки ман намедонам ту дар ҷо чӣ кор мекунӣ. Иншоалло мешавад беҳтар мисли гузашта дар бозӣ шармандаро гусел мекунад. Ака Барселона чӣ дар кори ҳамлагар бояд зашини харад. Чихе ҳамлагар дар кор нест. Хайна Суарес травма дорад. Хай худои рӯз натия ки бо ина Гризман травма бигирад дар ҷош ки бозӣ мекунад. Дар як команда бояд се ҳамлагар минимум бошад. Се ҳамлагар ки яке иш травма гирифт мешавад буд. Иш травма мегирад, яке травмаи простой мегирад, як ҳафта пропускат мекунад. У бозида ки бозӣ мекунад? Бозии муҳиме ки хол дар корад. Барои ҳамин ҳамлагар по-любому дар корад. Неймар меояд ё не дар бораш гап зан. Неймар ҳозираш дар ПСЖ хича нишягис мекунад. Гап давае ки ПСЖ агар то полуфинал агар бирава, минимум то полуфинал хади ақал бирава, мумкин ки Неймар шартномаашо дароз кунад бо ПСЖ. Барои ҳамин наги ба гуфти ман наёя. Мара бугӯ бихаран ҳамлагар ака я намуд бозӣ мекунам кииллои тоба. Мегум шоли. Барселона мегира Лига Чемпиона мегира. Дар бораи Агуэро гап задам бародаро. Ана бозии Валенсияда мебинем, ана дар бозии Валенсия ак мумкин философияш пештарак шавад. Дар бозии Валенсия мебинем ки Барселона бо тренери нав то ҳадди ақал чӣ хел бозӣ мекунад. Тренери нав фоидаша расондагия дар ҳамин Барселона ё ки не. Дар бозӣ мебинем чӣ хел қатъи Валенсия бозӣ мекунад. Ба гуфти гапо баҳо метиҳем. ин шаб бозӣ айби Газон буд. Хай лубои мегӯянд ки лубои футболист дар лубои ҷо бозӣ мекунад. Ки не ин гап дурӯғ аст. Газон қоқ буд якумаш, дуюмаш ки Свет ябурга ки мегуфта бошед дар торикӣ бозӣ доранд. Свет дар Тоҷикистон ка гуфта ки Свет пул мехӯрад. Свет набуд бовар ку. Ака вақтдор Раҳмат ранги арбитро гап мезанӣ. Гап нест. Бозиша ништияк мегузаронад. Ака чида мухлисони Реал иҷода аққурат кардестанд, аммо камтар гуфтем шумо номша нахондед, чунки ягон вақт мухлиси Барса бахил нестанд. Класс. Бародаро, ман ягон мухлиси Реал да ягон кор надорам. Не ки аввал меон ки охи канали Барселона. Ман намедонам мухлисони Реал ай душманишон дар ҷо чӣ кор мекунанд. Бо майли ҳама дар видео дизлайк мемонанд. Ман по-любому медонам ки ягон балечки Барселона дизлайк намемонад дар видео. Барои ҳамин ман намедонам ака ай душманишон медонам ҳаминҷа. Ҳозир агар бира ягон кас дар Реал тиҷи ай подписчикои Барселона подписатсия кардаги нест. Барои ки интереси нест вода. Мода интерес нест балечкои Барселона умниян. Фаҳмидем бо фаросатан.
як савол по-братски ответ реал Рейнера харид чӣ хеле бозиш. Бовар ки дар бораи Рейнер маълумот надорам, қашан медонам ки дар тими навҷавонони Бразилия бозӣ мекард, хуб бозӣ мекард. Реал аки чӣ бигӯм дар бораи Реал аки як сухан гап занам. Реал аки звезда ҷамъ дора, аки ёшора ҷамъ дора ки оянда да бигзаране, ки худо медона оянда да мегзара намегзара. Барои ҳамин намедонам. Ба фикри ту Барселона Лига Чемпионҳоро мегирад? Дар бораи Лига Чемпионҳо ман ягон чиз гуфта наметавонам. То ягон ҳамлагари нормали на харанқати ҳимоятгар дар бораи ки Лига Чемпионҳо Барселона метавонад айёдиш бурора. Бой вобаста ай тренере ки чӣ хел бозии Барселонаро пеш мебарад. Карлос Веларо мехара. Карлос Веларо намехара. Карлос Веларо мумкин иҷора бигира, ки бози номзади ҳамуда баргаштаги. Барои ҳамин агар дар дига одамон нашава. Ям хеле поён кунем ки раҳмат Реал интерес нест дар балишкош Барса. Дар бораи Лаутаро гап зан. Дар бораи Лаутаро боло кардам гап задам бародар, ба худо ака росташ гуфти ака. Мада вообще интерес нест ам Реал. Барса инме чӣ бигӯм охи нама заблокиро чӣ мекунам мерава аққорат мекунам. Гӯ мехири охи дар канали Барса охи ман ҳайрон мешавам. Дар бораи Каутино гап зан. Рафиня бар намегарда, Рафиняро охи мефуран меравам. Ака аққорат мекардагиша заблокирот кун зурш биёяд. Реал кун шабдурон Ла Лига Барселона. Бародаро биё аққорат чапак накунам ки ман прямой эфир мекунам ки хати балишкои Барселона суҳбат кунам. Ман намедонам ки балишкои Реал чо мекунанд дар ҷо аққорат мекунанд. Я изо бикашан шарми изо надорем бовар кунед. Ака даже ба телефон подписаться кардагим. Гап нест Тоҷикин Розиқов. Бародар амихе короче насиб боша пага видеои нав мебурором ждат кунед иншалло дар бораи Барселона полностью яду маълумоти ништяк дорам амора гап мезанам. Иншалло яду чиз за кас кардагим агар биёяд дигар канали Барселона фақат ҳамин ман дар ихтиёри шумо бародаро ҳар дафъ ҳар рӯз ака ваъда намедиҳам кадом рӯзе ки ягон Барселона бозӣ кард ё ягон чизи интересни биромад иншалло видео мекунам баъри шумо пешкаш мекунам ки шумо ай чизи хабарҳои Барселона қафо намонед. این کانال تنها برای شماست برادران. برای همی تا پگاه در امان خدا. خیر.